ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Аз номи юристи ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи як қонуни нав дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба имзо расид. Яъне ки Маҷлиси намояндагони Ҷумҳурии Тоҷикистон тағйироти иловаҳо ба Кодекси андози Ҷумҳурии Тоҷикистон ворид сохт ва ҳозир мо дар атрофи ин камтар суҳбат мегзаронем ки оиди чӣ қонуни нав биромаду оиди чӣ дар Кодекси андоз тағйир ва иловаҳо ворид карда шуд. Ва пеш аз барномаро шурӯъ кардан, тамошобинони азиз, ба шумо як чиза хотиррасон мекунем ки аз иҷа пас мо як барномаи нав пешкаши шумо мегардонем ки ин барнома бештар тааллуқ дорад ба шаҳрвандои Ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд. Яъне ки дар Россия муҳоҷироне ки қарор доранд ва нафароне ки гражданствои Россияро доранд умуман дар бораи ҳуқуқи меҳнати Федератсияи Россия ва ҳуқуқҳои коргарон бо корфармоён умуман дар ҳамин маврид барномаҳои нав мегзаронем. Интизор бошед ва ин барномаҳо боварӣ дорам ки ба кулли мардуми муҳоҷир донистан ва фаҳмиданшон хеле зарур аст, чунки имрӯзҳо яке аз мову шумо бисёртар ҳуқуқҳои худмона дар дигар ҷоҳо намедонем ки чӣ намуд рафтор кунем ё ки нисбати корфармо чӣ гуна сухан кунем ё ки корфармо ба мо чӣ уҳдадориҳоро ҳаққу ҳуқуқ дорад ки пешниҳод кунад. Ҳамин чизҳоро бисёртари мо шумо намедонем ва бехабар ҳастем. Ба ҳамин хотир бо як дастгирии дига, як консултатсияи ройгони дига аз тарафи ма ба ҳама мардуме ки дар Россия қарор дорану аз ҳамин гуфтагиҳои ма бехабар ҳастанд. Ва дар ин бора фикри ақидаи худтона дар поёни видео дар комментария бинависен. Иншааллоҳ ки мо ҳамин барномаро пешкаши шумо ҳар рӯзе гардонидан мегирем. Ва акнун мегзарем ба қисми махсуси барнома дар бораи тағйири иловаҳо ворид кардан ба Кодекси андози Ҷумҳурии Тоҷикистон. Яъне барои истифода бурдани интернет қонуни нав ба имзо расид аз тарафи Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон ба имзо расид ва Файзиддин Қаҳорзода вазири молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин бора сухан гуфт. Яъне ки имрӯзҳо мо шумо дар дохили интернет на танҳо барои хондани ягон мавод ё ки на танҳо барои ягон суҳбат кардан бо наздикомон медироем, балки бисёре аз мо шумо интернета ҳозир барои пул кор кардан истифода мебарем. Чӣ хеле ки аз YouTube мо пул кор мекунем. Яъне ки мо видео пешкаш мегардонем, иран барои мақсад пул кор мекунад дар YouTube ва ҳамин гунае ки аз YouTube одамҳо пул кор мекунанд, вазири молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интернет сухан гуфт ва қайд кард ки ҳар касе дар интернет кору фаъолият мекунад ва фоида ба даст меёрад андозбандӣ карда шавад, новобаста аз ӯе ки вай шаҳрванди хориҷӣ ҳаст ё ки шаҳрванди дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ба гуфтаи вазири молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон мутобиқи моддаи 193 замимаи 1 омадагие ки шахсони хориҷие ки мустақиман ё тавассути шахсони миёнарав кору фаъолият мекунанд, мисол мегирем агар дар моддаи 193 замимаи 1 омадагие ки шахсони хориҷие ки ё худшон мустақиман кору фаъолият мекунанд дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба воситаи интернет ё ки худшон дар хориҷи кишварану мисол ба Ҷумҳурии Тоҷикистон бор равон мекунанд, ягон либосҳа ё ки хӯрока ё ки ягон чизҳое ки дар рӯзгор истифода мешаванд. Барои шахсони хориҷӣ низ андозбандӣ пешниҳод карда шуд ва андоз аз ҷониби шахсони хориҷӣ низ бояд ситонида шавад. Ва боз дар моддаи 193
ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай айном юристиҷаи муроҷиат кун скидкат мекунад. Замимаи ду омадагие ки шахсони хориҷӣ уҳдадор мегарданд ки на дертар аз 20 рӯзи тақвимӣ аз рӯзи оғоз намудани хизматрасониҳои электронӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба мақоми ваколатдори давлатӣ аз тариқи реҷаи онлайн ариза пешниҳод намуда ҳамчун супорандаи андоз ва арзиши иловашуда ба қайд гирифта шаванд, навиштааст нашрияи парлумонии Садои мардум аз қавли Қаҳорзода. яъне ки Қаҳорзода мо гуфтем вазири молияи ҷумҳурии Тоҷикистон ай. ва моддаи 193 замимаи д маънои ира дора, бародарони азиз, ҳозир мо хондем. ин маънора дора ки агар яке аз шаҳрвандони хориҷӣ кору фаъолияти онлайнӣ яъне интернетиро шурӯъ мекунад, то муддати 20 рӯза вай ҳақ ва ҳуқуқ дора ва муҳлат дора. яъне ки то 20 рӯза вай бояд ариза бинависа, пешниҳод кунад ки ман ҳамин хели кору фаъолията оғоз кардам ва аз интернет пул кор мекунам, мисол ба воситаи ягон мол мефурӯшам ё ки ягон чизои бюджетерия ё ки дигар чизҳо, ариза пешниҳод кунад ва нисбати ӯ шахсият андозбандӣ шавад, муқаррар кунанд ки чанд сомон андоз месупорад. ва як чизи дигар гуфтанием ки дар ин чиз Федератсияи Россияра мисол биёрем. Агар пас аз ҷорӣ кардани андозсупорӣ барои шабакаҳои интернетӣ, яъне ки барои нафароне ки аз интернет пул ба даст меоранд, Федератсияи Россия ин чиза ин қонуна соли 2019 ворид карда буд. барои шахсоне ки аз интернет пул ба даст меоранд, ягон чи мефурӯшанд, нисбати ҳамин гуна шахсиятҳо андозбандӣ соли 2019 кардагӣ буд ва дар 9 моҳи соли 2019 баъде ки ҳамин қонуна ворид кард Федератсияи Россия, 60 миллиард рубл ба бюджети Федератсияи Россия танҳо аз ҳамин роҳ дохил шид. ва бародарони азиз, мақсади барнома ҳамие ки ҳар касе ки агар дар интернет кору фаъолият мекунад, мисол мегирем, агар дар Инстаграм ҳозир бисёре аз ҳамин хели саҳифаҳо ҳастае ки либоса мефурӯшанд ё ки телефон мефурӯшанд ё ки гӯшбор мефурӯшанд ё ки ягон чизҳои мақсад рӯзғор, чизҳое ки дар хона лавозимотҳое ки лозим аст мефурӯшанд ва ин шахсиятҳо низ бояд пешниҳод кунанд ба кумитаи андоз. Кумитаи андоз бояд андозбандӣ кунад ва яке аз қисм ё ки як ҳиссаеро муқаррар ва муайян кунад ва ӯ шахсиятҳо бояд налог биспоранд, андоз биспоранд. Чӣ хеле ки мақсад, агар мисол мегирем бародарои азиз, ман агар магазин дошта бошам, мисол ман магазин дорам ва барои магазинам ман бояд налог биспорам, ё ки яке аз шумо магазин дорем, бояд ки налог биспорем. Вобаста аз ҳаҷми квадраташ ҳисоб мекунанд, ҳамун андоз ситонида мешавад ва ин чизеро ки мо қайд кардем вобаста аз даромад ҳисоб мекунанд ва муқаррар мекунанд. ин гап ҳама барои ин гуфтем ки мисол бисёриҳои шумо мисол магазин дорен ё ки салон дорен ё ки дигар чизҳо дорен, андозсупоритон аз рӯи квадрати ҳамун ҷотонай, яъне ки ҷотон чанд квадрати боша, ҳамун қадар шумо андоз месупоред. агар ки аз 10 квадрат зиёд боша, аллакай шумо мисол дар ӯ касби аппарат мекунед, дигар чизҳо. агар аз 10 квадрат поён боша, аллакай шумо ба ӯ патент мекунед, яъне ки патент аз касби аппарат дида арзонтар аст пули моҳуш. ин чизе ки ба воситаи Инстаграм ё ки Фейсбук ё ки дар дигар шабакаҳои интернетӣ ба фурӯш мебарорен, ира вобаста аз даромади шумо ҳисоб мекунанд, баъд муқаррар мекунанд ки чанд сомон бояд шумо андозситонӣ кунед. Тамошобинони азиз, ҳамин буд навори имрӯзаи мо оиди андозбандӣ кардан дар интернет, яъне ки ширкатҳои интернетӣ бояд дар ҷумҳурии Тоҷикистон андоз супоранд. қабули ҷумҳурии Тоҷикистон буд, яъне ки қабули қонун аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон буд. Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон тағйироти иловаҳо ба кодекси андоз қабул кард ки ширкатҳои хизматрасонии интернетӣ ба пардохти андоз дар ҷумҳурӣ уҳдадор мекунад.
یعنی که الکه این قانون برآمد و ویدیوهای نوی ما را انتظار باشین. در کانال یوریست جی ابونه شدن فراموش نمیکنیم و برادرانی که در مهاجرت قرار دارین اما برنامه گفتگی ما را انتظار باشین. به حد موضوعهای مهم و موضوعهای شوق‌آور در اونجا ما صحبت میگذرانیم و شما پیشکش میکنیم. فکر عقیده شما را ما در کامنت انتظارم. الله همه ما و شما را نگهبان باشد.